он рӯзҳое ки футболбозони наврас танҳо бо номашонро гирифтан хушҳол мешуданд дигар гузаштаанд. ҳоло онҳо гол мезананд, рекорд мешикананд ва маошҳои калонро мегиранд. баъзе аз ин наврасон ҳатто ҳуқуқи рондани мошинро надоранд, вале дар як ҳафта бештар аз аксарият дар як сол кор мекунанд, даромад доранд. имрӯз мо ба дунёи бойтарин футболбозони наврас назар мекунем. 5 ситораи ҷавон ки орзуяшонро зинда карданд ва барои он музди хуб мегиранд. дӯстон, тамошои бозиҳои футболро бо хизматрасониҳои 1x ҷолибтар гардонед. Пешгӯӣ кунед, шартгузорӣ кунед ва бо истифода аз калимаи серноки тачфут то 8000 сомонӣ соҳиби тӯҳфа гардед. маълумотҳои лозима дар комментария. дар ҷои панҷум Арчи Грей 4 миллион евро. Арчи Грей ҷавони 18-солае ки ҳафтаи 75000 маош мегирад, яъне қариб 4 миллион дар як сол. мактабро нав хатм карда буд. ҳоло бошад дар Тоттенхем дар чанд мавқеъ бозӣ мекунад, ҳам муҳофизат, ҳам нимҳимоят. дар мавсими 2024-2025 ӯ 28 бозии премер-лигаро гузаронид ва дар Лигаи Аврупо ба дастааш барои ғалаба кӯмак кард. пештар дар Лидс бозӣ мекард ва беҳтарин бозингари ҷавони чемпионшип шуд. ҳоло Тоттенхем бешубҳа маош медиҳад. бо чунин бозӣ шартномаи наваш ҳатман дар ҳоли омодагӣ қарор дорад. дар ҷои чорум Матес Стил 416 миллион. Матес Стил ҳамлагари ҷавони Фаронса аз Бавария Мюнхен ки дар мавсими 2024-2025 ба Тоттенхем ба иҷора равон карда шуда буд. дар Бавария имконияти бозӣ кам дошт ва дар Тоттенхем бо голи дер дар ҷоми Англия ва аввалин голи премер-лигааш шинохта шуд. Тоттенхем имкони харидани ӯро бо 50 миллион дорад ва мураббии нави лондониҳо ба истеъдоди ӯ умед мебандад. дар ҷои сеюм Ленни Йоро 6 миллион. ин трансфер яке аз муҳимтаринҳо буд. Манчестер Юнайтед барои ӯ 52 миллион пардохт кард. ҳарчанд дар бозии дӯстона бо Арсенал пояш шикаст ва дер ба майдон баргашт, вале новаста ба ин ҳам 33 бозӣ анҷом дод ва як голу як пас ба номаш сабт кард. маошаш 115 000 дар як ҳафта аст. мавсим барои Юнайтед бад гузашт, аммо ӯро як қисми калидии ояндаи даста мебинанд. ҷои дуюм Веран Заире Эмери 9,6 миллион. дар синни 19-солагӣ ӯ ҳафтаи 219 000 маош мегирад. дар мавсими 2024-2025 ӯ ҷавонтарин бозингаре шуд ки бо ПСЖ 100 бозӣ анҷом додааст. дар зодрӯзаш ҳатто капитани даста буд. дар финали Лигаи Чемпионҳо муқобили Интери Милан 5-0 пирӯз шуданд. ӯ дар 29 бозӣ 1 гол ва 2 пас дод. бо 93% дақиқӣ дар пасҳо ҳузураш дар маркази майдони ПСЖ муҳим буд. ҷои якум Ламин Ямал 16,85 миллион. дар синни 17-солагӣ Ямал ҳафтаи 320 000 маош мегирад. шартномаи наваш то соли 2031 амал мекунад. дар мавсими 2024-2025 35 бозӣ, 9 гол ва 13 пас додааст ки ба Барса дар ба даст овардани 3 трофеи дохилӣ кӯмак кард. ӯ соҳиби ҷоизаҳои инфиродӣ ҳам ҳаст. бозингари моҳи сентябр дар Ла Лига, бозингари моҳи апрел, Голден Бой, Копа Трофи ва ҳатто ҷоизаи Лавроз. бо чунин натиҷаҳо гуфтан ки ӯ маоши зиёд мегирад дуруст намешавад. шояд ӯ ҳатто аз баъзе легендаҳо гузашта беҳтар шавад. ояндаи футбол на танҳо ҷолиб, балки серпуло ҳам ҳаст. ин наврасон дар як ҳафта маоше мегиранд ки бисёриҳо дар умрашон намегиранд, вале ҳаққашонро бо бозии худ нишон медиҳанд. ба фикри шумо ки аз ҳад зиёд маоши баланд дорад? андешаатонро дар комментария нависта видеоро лайк монед ва наворҳои ҷадидро мунтазир бошед.